салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чига ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як сайти пулкоркуние нишон медиҳам ки шумо метавонед бо профилои Вконтактон дар ин сайт пул кор кунед. Бисёри мову шумо дар Вконтакт профил дорем ва намедонем чӣ хел пул кор кунем. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. барои пулкоркунӣ аз сайти Вконтакт бо ссилкае ки ман дар таги видео ва дар комментария мемонам медароен ва дар инҷа бошад интихоб мекунед начат сейчас. агар шумо аллакай логин паролтона дар телефонотон зада дуромадаги бошен, ай шумо логин парол намепарса. агар надуромада бошен, логин пароли Вконтактона мепарса. логин паролтона мезанен ва рост ба ҳамин саҳифа мебиен. дар ин саҳифа шумо да заданиҳо нишон додагӣ ҳар яктаи ҳамин задания иҷро мекунед ва барои ин шумо да сум метиҳад. заданиҳош осонай. мисол мегирем, ягон группа ба пайваст мешен ё ягон каса добавид в друзья мекунен ё ки дар ягон сурат ё ки заметкаҳо лайк мемонен. барои ин шумо да сум метиҳад. мисол мегирем, инами якум задание ки шумо мебинен, вступит в группу медароем, подписаться мекунем, бо обратно меброем, кнопкаи перезагрузка меҷиқем ва барои ин мо да сум метиҳад. бо дюймша интихоб мекунем. дар инҷа гуфта буд добавид в друзья, добавид мекунем. окей, обратно меброем, обновид мекунем. тамом, задания иҷро шуд. ва ҳамин хел кара ҳамаи заданиҳоя иҷро мекунем. подписаться мекунем, назад меброем, задания иҷро шуд. добавид мекунем, задания иҷро шуд. ва шумо сум да аҳамиятен, сум зиёд шуда рафта мегирад. мисол ҳозир 53.96 медароем, вступит мекунем, обратно меброем, перезагрузка. ва чӣ хеле ки мебинем суми мо зиёд шуд. бо ду задания дига додан медароем, пайваст мешем, обратно меброем, обновид мекунем, подписаться мекунем, обратно меброем, обновид мекунем. ва ҳамин хел шумо метавонед сум кор кунед. дар як соат ай 10 задание кам метиҳад. мақсад шумо метавонед через ҳар як соат дуромада заданиҳоя иҷро кунед. ва ҳозир бошад ман барои шумо тарзи пулгириша нишон метиҳам. барои ин меню медароед ва вивести интихоб мекунед. чӣ хеле ки мебинед ай 50 рубл зиёд гирифта мешавад ва мо 54 рубл кор карагием, метавонем пуломона синимат карда гирем. 54. шумо метавонед дар вебмани кошелок гиред, номери телефон, яндекс денги ва киви кошелок. мо киви кошелок интихоб мекунем ва як бор мо сум гирифтагӣ бидем, автоматически номеромон сохранид шудагӣ, подтвердит мекунем. +7 мон мега, +7 подтвердит. закази моро қабул кардан ва чӣ хеле ки мебинен ай мо сума синимат кара гифтан. хоб бародарои азиз, пул дар киви кошелок гузашт. ман барои шумо бо видеоя давом метиҳам, нишон метиҳам ки пул дар ҳақиқат мегузарад ё не. ҳозираш да бошад видеоро ман пауза да мемонам. пул гузашт, бо видеоя давом метиҳам. як бори дига салом алейкум бародаро. ай ба ин 2 рӯз гузашт ва суми ваъда кардагишона ба мо гузарондан. ҳозир ман ба шумо нишон метиҳам. медароем киви кошелок
ва история платёж ба медроем. чихеле ки мебинем 54 рубл дар мо гузарондагӣ ҳастанд. ин сум ай ҳамин сайти пулкоркунӣ омад мода ва шуморо ҳам метавонед дар ин сайт пул кор кунед. Пулкоркунӣ дар ин сайт хеле осон ай. Касе мехоҳад сум кор карда, ман ссилкаи ҳамин сайта дар описанӣ ва дар комментария мемонам, дуроен сум кор кунед. ва ҳамин буд имрӯзаи видеои мо, бародарои азиз. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. Хайр, то боздид. Yeah.